дар майдони марказии ҷумҳуриявӣ машқҳои дастаҷамъии тими Истиқлоли Душанбе ҷараён доранд. қарор аст ин даста аз моҳи апрел меҳани моро дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонони Осиё намояндагӣ кунад. рақибони чемпиони Тоҷикистон дар гурӯҳи А Шабаб ал-Аҳлӣ Амороти Муттаҳидаи Араб, Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ ва ғолиби ҷуфти Ал-Гарафаи Қатар ва АГМК-и Узбекистон хоҳад буд. сармураббии тими Истиқлол ки чанд муддат буд дар хориҷ аз кишвар ба сар мебурд ба тим пайваста аст ва дар суҳбат бо хабарнигорони мо дар хусуси бозиҳои Лигаи Қаҳрамонони Осиё чунин ибрози ақида намуд. Сейчас у нас в планах двухразовые занятия, плюс будем чередовать с одноразовыми занятиями и плюс игры ФФТ. Поэтому мы в этом режиме готовимся, в этом графике. График Лиги Чемпионов будет тяжелый, потому что мы за 15 дней пройдем 6 игр. Это практически 2 дня на третий день игра. Поэтому нам надо как следует подготовиться и иметь возможность ротации состава. Потому что 6 игр одним составом играть это очень тяжело. У ребят будет очень большая нагрузка. Поэтому нам надо иметь 2 равноценных состава, чтобы была ротация, чтобы ребята друг друга меняли, чтобы были более свежие. ҳамчуноне ки мо дарёфтем барои тақвияти дастаи Истиқлол 3 нафар даъват шуданд ки 2 нафари онҳо Максим Лапирёнов аз кишвари Украина ва Санҷара Ризқибоев аз Узбекистон дар тамринҳои дастаҷамъӣ ҳузур доштанд ва як нафари дигар ҳам қарор аст ба наздикӣ ба тамринҳо пайвандад то ҳунар ва маҳораташон мавриди санҷиш қарор гирифта тасмимгирии ниҳоӣ бар асоси он гирифта мешавад. лозим ба зикр аст Левченко талош кардааст ҳамаи мавқеиятҳои дастаро тақвият бахшад, зеро 3 бозигари ёдшуда барои бозӣ дар мавқеиятҳои ҳимоятгар, нимҳимоятгар ва ҳамлагар даъват шуданд. ба гуфтаи Левченко ҷиҳати ба таври комил интихоб кардани ҳайати асосии бозигарон ҳанӯз фурсат дорад, зеро бозиҳои Федератсияи футбол ва чандин бозиҳои дӯстона бо тимҳои хориҷӣ дар пеш ҳастанд. сармураббии Истиқлол иштирок дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонони Осиёро имтиҳони нав барои футболи тоҷик ва мухлисони он донист. Естественно, для футболистов это вызов, для них большой стимул, для всего тренерского состава это вызов, потому что все-таки уровень другой, мы выходим на другой уровень, более серьезный. Вот, и мы хотим себя показать с лучшей стороны, мы не хотим быть там мальчиками для битья, чтобы заранее результат уже был ясен. Поэтому мы попытаемся добиться для себя положительного результата и, естественно, порадовать своих болельщиков, потому что болельщики – это двигатель, они нас критикуют, они нас хвалят, когда мы побеждаем. Поэтому для болельщиков это то же самое, новый этап. Вот, они посмотрят новый уровень. ёдовор мешавем аввалин бозии Истиқлоли Душанбе дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонони Осиё дар миёнаҳои моҳи апрел бо Шабаб ал-Аҳлии Амороти Муттаҳидаи Араб сурат мегирад. аввалин бор аст дар тӯли таърихи футболи тоҷик як даста аз Тоҷикистон дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонони Осиё иштирок мекунад, вале ин ҳамаи хушхабар нест. хушхабари дигар ҳам ин аст ки ҷониби Тоҷикистон барои баргузор кардани бозиҳои марҳилаи гурӯҳӣ дар шаҳри Душанбе ирсоли дархост намудааст ва дар қатори 2 ирсоли дархости дигар аз кишварҳои Қатар ва Амороти Муттаҳидаи Араб дар ҳоли баррасӣ аст ва умедворем ки ба нафъи Тоҷикистон ҳал шаваду мухлисони тоҷик боз шоҳиди як базми футболии дигар дар майдонҳои шаҳри Душанбе гарданд.